Ассалому алейкум, духтарако. Миҷгона сози хуби, саломати хубай. Чӣ варди миҷгона хайрот кадена? Бисёр духтаро пурсидан ки куртои магазини болоям арзон кунем. Ина мо арзон кардем. Чӣ платя? 800 сомон. Ва духтарако, ҷош да аксия 1200 сомон куртои вечерня 800 сомон кадагай. И хушругира бинен духтаро охе. Бая чи нагуфтан амна жемпри гулдора темай кош. Духтарако и хушругиша бинен охе. Сангои Сваровски динамут санг дора, глои зинда дар парай дастотон мия. Остинакошон украшени дора. Хулоса качество бомба турецки. Размеру шуде духтарако ай 42 сар мешавад. Размер ҳаст ба ҳазр метавонед дар WhatsApp дар омада заказ кунед. Бозори Корвон даҳум дарвоза сеюм магазин миҷгонай. И дигин магазин ша духтаро бо хай чизе ки нефаҳмед дар метавонед занг бад нигоҳ кунед. Ина ям бро духтаро дагем. Жемтрои каротки бзан. Ёра максиш деге. Бале. 650 сомон будан, мо ёра имрӯз кардем 450 сомон. Якта ай гул мондаga, якта айнаи гул мондаga, якта зигар ай, якта ай. 4 модел мондаga 450? Бале. 450 сомон аксия качилага духтаро. Нархи Истанбул духтарако. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ кан. Размеро стандарт то 56 пуша меша. Иё якри мазуро бу чанди будан ё? Ино ҳамагаш ҳам 1400 1000 вай будан, ҳозир ино 1000 шидага. Ина духтаро иёш 1000 сомон шидага. Вай духтаро и хушруги киртай миҷгонара бинен. Ё ипекану миҷгона? Бале. Ина нигоҳ кунед туштуш. Кушодаг будай. Бале. Королевский велюрай оригинал. Пеш ипекай. Аҷоибот хушрӯ духтаро. Нигоҳ кунед касера дастафка дар кори марҳамат. Сера. Дурангая? Сиё ҳам будая, набинен духтаро. Чанди ё аксия қати 1200 сомон бу духтаро. Бале, ино 1200 сомон буд. Вес коргуна гардан ман гарантия метим. Ай нархе ки ози ман аксия мемонам, ягон кас намиёва. 850 сомон. Ина духтарако. Купра ипеко оригинал турецки качество бомба. Бозори Корвон даҳум дарвоза сеюм магазин. Яни бохчоно душманро талхаша мекав. Киртай бохчон кишак да духтарако будавено. Гукне чохшура. Духтаро хушругишта магам надорам бовар кунед ҳавас мекардане ки размери мани майдача надоштиям духтаро. Бисёри бад хароб дам. Ҳол бесе ман мерам то пагара 10 кило дига вес мегирам. Духтарако хушрӯ жемпирои Сабринаи Назри духтаро и фасонишона бинен охе. Духтарако миҷгона мара фреб кад дига намуча дод бо глои нав омад. Ака дига уже гирифта наметавонам диёр будай духтаро и хушругира бинен охе. Нархои чанди миҷгона? Нархои ино 480 барои подписчикои мо сайти шумо 450 сомон. Ина духтарако подписчикои ма чиқа қадр дора пеш миҷгона 450 сомон. Размеро стандарт ҳамин ки ай 46 пуш то 52 54 пушакора мешава духтаро. Ира бинед чӣ хушрӯ ма айни моделиш дорам коричневи ганда хушрӯ бовар дорам шумо ҳам гирай мақбул мешавад. Ина сери бо моделиш биде. Духтаракои хушрӯ бозори Корвон даҳум дарвоза магазини шишагӣ. Ба остиниш нехали манжет дорам ҳаст духтаро. Шам хушрӯа. Нишам хушрӯ духтарако остиниш манжет дор. 450 сомонӣ. Ашоти дастафка метавонед дар WhatsApp рӯи экран буда нависед духтарако. Мана духтаро. Зиёда аз 10 расветка дорад. Духтаракои хушрӯ туникои мара мепурсидан як ҷо гирифта албатта аз магазини миҷгона. Ина датана миҷгонам ҳаст иқа хушрӯайра бинед. Инора аксия кардем. Бисёр пурсидан ки афа ҳами качествора аксия кунед туникора. Як рангш да танаи ман, як рангш да маникен. Се рангш да вешилка. Бале. Ман ҳами қадар ранг мондааст. Нархои чанд аксия кати миҷгона? 450 будан. Ҳозир 300 сомон. Ина духтарако боз як грандиозин аксия дига дар мағозаи миҷгона ё турецки тоза качествошон хушрӯай касе дастафка дар кора марҳамат рақамо дар рӯи экран метавонед дар омада заказ кунед. Ай наздик дидан хоҳед бозори Корвон даҳум дарвоза сеюм магазин миҷгона. Инстаграмиш Закия Бьютик духтарако. Бе размерай марҳамат карда заказ. Размер ай ман сар кардаги том размери миҷгона яъне ки аз 46 пуш то 52 пуша мешавад. Баъзе 54 пуша куда мумкин шо қад баланди харобӣ набошад духтаро агар